Эй! Лестница. О, ты ки? Тайлунг. Ма ҷанговари аждаҳо. О, ту? Ҳаму и пандай ку? Ту пандаи? Хатта чӯ када метонӣ? Панда, мепари? Саросима наша. Не, ма да ёрдамета инаи. Гирифтанат мефора. Биё бигӣ. Хайрат. Вау! Има қула, има ҳой. تا اومدم айта баҷо мекунам. Не! ба хотири канали Туфта ТВ. Не! бениҳоят хайрат. сири қувваи ҷанговари аждаҳор ай маҳад. иҷада ҳичи нестад. ором шав, марам аввалда ҳичиро нафаҳмидам. чӣ? сири ҷанговари аждаҳор нест. гап дар тай. Нарко нест, басай. О, басай. Ва, басай. О, ваёз мекафум, басай.
мебарӣ. Ту я пандаи прастои калони жирни. Ма пандаи жири калонам. Неки пандаи прастой не. қапиш сиёмӣ. Сиёмиро медонӣ? Ту наметонӣ. Шифрутра ёд надод. Рост. Майра худам ёд гирифтам. Скдиш.